Mugambo. Ha. Çepin. Ne bak. Хайна халатои сафедам пӯшиден, чепчикам пӯшиден, тайёр шиден. Ба дорора намемонен инҷода, намезанен амара пуркнен. Иҷара раиса навқ шуда кардем, ҳоҷи ҳами дарора заказ кардагем биёра ҳамаро ҷобаҷо мекунем, дига мардум раидур наро инҷо харидорӣ кунам. Иҷа аптек меша, аптек. Аптеки калон меша. Ҳама дорора овардагем, ҳама заказора кардагем, ҳамаша овардан. Не, Мидена? фура дигари бегаи мераса. Мондагиёша хай О, бизане. ирӯзоли борчсоро инҷоро як тоза кунам. Тайёр кунем амара хай. Майли. Байша, майш. Майли. бача чӣ гап шида бошаи бия духтур Майли пашкам майли. Лабай. алло салом алейкум Салом алейкум. ҳами духтурҷон як хонагие намедонам чӣ кор карда ҳеҷ чӣ намехӯрад температура кардаса ягон дору чӣ дору бутемша гӯш кунӣ мера бародар. ҳозир агар ҳолатиш безем шидаса боша, як инвернектиниш бутин. Сразу. Агар шохш кардаста боша, як инвернектиниш бутин. ҳа ҳамхали майли майли хоб раҳмат раҳмат Майли хоб. Хоб, иҷора бод кадан накур, аниҷа сол мешавам, ана инҷа як тиреза мемонем, балкон ки мекунем, аиҷа мардум меоям, дору харидорӣ мекунам, аксатан иншоалло мешавам. Меҳнат кардем, роҳат ҳаст, ҳатман ҳаст. бача чӣ дору бош Хоб, ин бери бировардан накур. алло Лабай. духтур чӣ дорӯи гуфтӣ додумушку температураш яборашид ай хурдан мон ай гап задан мон Гӯш кун манам. ҳолиш безем кишида бошам, як низ тамазанаш бутем. тамом бача Майли. Хайна диди, доктор кишиди, як гада бо занг мезана, як чӣ мепурса, як касалӣ дора, як беморӣ дора, хайна хуб нашид, як дора меги мехӯра бо шифо меёва. Ҳана барои хондан дар кор, барои фаҳмидан дар кор, таҷрибаи корӣ бояд дошта бошӣ. Ҳар як кора бояд фаҳмидан ки ин одами шӯхӣ надора ҷуро. Ҳар кора ки кади чӣ кор кардан накун, дуруст. бача Як касалӣ шифо меёва. духтур Набар. чӣ дорид гуфтагид буд ай далаш хавф сар кард Гӯш кун манам. ҳамун тайлоқ чанд сола? тайлоқ тайлоқ нест ин одамад Одама? Мен бир мекарадок баришаме духтури ҳайвону.